раҳбари хоҷагии деҳқонӣ Муҳаммадҷон баъди баҳси тӯлонӣ ҳуҷҷатҳои заминашро баргардонид. моҳи октябри соли 2024 Радиои Озодӣ дар бораи баҳси замини хоҷагии деҳқонӣ Муҳаммадҷон гузорише таҳия карда буд. он замон Абдулҳамид Шарипов раҳбари хоҷагӣ изҳор дошт ки ҳуҷҷати замини онҳоро як ҳамдеҳааш тасарруф кардааст. хонаводаи Шариповҳо мегӯянд ки ин гузориш ба ҳалли мушкили онҳо таъсири мусбӣ гузошт. пас аз нашри гузориш мақомоти маҳаллӣ ҳуҷҷатро ба раҳбари хоҷагии деҳқонӣ Муҳаммадҷон баргардониданд. таъсири гузориш авлод ба чӣ хотир ки асад авло медонистанд қабл ки проблема дар дасти чуне ки вақте ки гузориши баъд дидам ки ҳолати дигар шуд ва гуфтам ки хеле ки мистам ду роҳ доштан ё як проблема мекардак масад ки дида мешид ё ки ду роҳ мондана пешуд ё кора буд мекунем там хел кори хидмат буд мекунем. соли 2014 бо қарори раиси ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ба хоҷагии деҳқонӣ Муҳаммадҷон 207 гектар замин дода буданд ки аз он 169 гектар чарогоҳро ташкил мекард. бас маъ сари ин чарогоҳ сар зад. хонаводаи Шариповҳо пас аз таъсиси хоҷагӣ заминро ба ҳамдеҳаашон Нур Раҳмонов дода буданд. як соли пеш онҳо барои бозпас гирифтани замин муроҷиат карданд, аммо хонаводаи Раҳмоновҳо заминро моликияти худ мешумориданд ва баҳс шиддат гирифт. акнун ба гуфтаи Шариповҳо баҳс ба охир расид ва онҳо ҳуҷҷати замини худро баргардониданд. акнун як мушкили дигар боқӣ мемонад. пули андози замин барои солҳои гузашта пардохт нашудааст. дар соли 2025 аввалин гузориши Радиои Озодӣ аст ки баъди нашри он ҳақ ба ҳақдор мерасад. хонаводаи Шариповҳо шоданд ки замини худро баргардониданд ва ба ҳукумати ноҳияи Шоҳин барои кӯмакашон сипос мегӯянд. акнун раҳбари хоҷагии деҳқонӣ Муҳаммадҷон изҳор дошт ки замини худро бидуни баъс ва ҷанҷол истифода хоҳанд бурд.